ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар коре. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рӯй кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Яке мошини фурӯшӣ ҳаст бадро Mercedes-Benz Zaychika ҳастае ки соли бароишаш 1997 ҳастае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. мотораш мегӯяд 2.4 литре, коробкаш механика, сайзари мошин мегӯяд беҳтарин. мошин мегӯяд бадро 6 моҳи дигар танировка дорад, кондитсионерш ҳам ҳастае, 4та электропакета мегӯяд соҳибшон, хадавои кадагӣ ва 4 баллон мегӯяд 80% ҳастае. калпакои худаш радной каска сафед, ҳама ҷош мегӯяд кор мекунад. срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 50 000 сомонӣ бардорам, бо арзонтар ҳам мешавад. мегӯяд ин мошин мегӯяд дар ноҳияи Қумсангирда қарор дорад. номи ҳозираш Ҷайҳун, номи пешина Қумсангир. вариантҳои алишам ҳаст. бадро ягон мисол сечкаҳои объёмни бошад, мегӯяд болоиш мисол пул дода алишам мекунем. агар сечкаи шумо мисол сайзани зур бошад, яъне мисол агар арзанда объёмни болоиш мегӯяд маслиҳат мекунем, сум метавонем ки дар кор бошад. кадоме ки агар ин мошин аз сумката мегӯяд наличи арзонтар муомила мешавад. ина рақамҳои расияшон, дар рақамҳои расияшон имо, ватсап пайваст доранд. марҳамат, дигар маълумотша гиред. ди мошини фурӯшии навбатӣ аст. бадро BMW 3 серияс ҳастае ки соли бароишаш 1998 ҳастае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. мотораш мегӯяд 2 литре, коробкаш механика, сайзари мошин мегӯяд беҳтарин, мошин мегӯяд транзит. мошин бадро 4та диска, электропакет, кондитсионер, люк, ҳамаш 100%. инам хел сайзари мошин мегӯяд беҳтарин. ягон комодиша нагуфтад, радной краска, инам хеле серебристи, ҳамаш қоидавӣ. срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 45 000 сомонӣ бародарон, бо арзон ҳам мешавад. ин мошин мегӯяд дар территорияи Душанбеда қарор дорад. 45 000 сомонӣ аст. бадро муомила мекунем. мегӯяд рақамошо дута рақам аст. рақамҳои тоҷикистони аст, имо ватсап кор мекунад ва рақамошонам кор мекунад ва бораст рақамҳои расия аст. дар ин рақамошонам имо доранд. ҳар номерашон яъне ки кор мекунад, метавонед дигар маълумотша гиред. одамоне ки мехарад мегӯяд бо муомила мекунад, мегӯяд мисол 100% мегӯяд ягон комодиша нагуфтем бародарон. хоб BMW 3 серияс. аз шумо хоҳиш дорам ки лайкотона гузоред ва навора подлисаш кунед. саи мошини фурӯшии навбатӣ аст. бадро Toyota Corolla ҳастае ки советҳои сафед, соли бароишаш 2008 солае ки 34 мегӯяд бензини холия мегӯяд, умуман мегӯяд мошин газадагӣ нестае. мотор мегӯяд простой 6 литре, коробкаш автомате, сайзари мошин мегӯяд бениҳоят тоза мегӯяд, мошин мегӯяд умуман мегӯяд ягон бор газадагӣ нестае. газа яъне ки наидааст. мошин 4та баллон нав аст, 4 диска, электропакет, кондитсионер, задни камера, монитор, кожани салон ҳамаш 100%. инам хел радной краска сафед, ҳолати мошин беҳтарина мегӯяд соҳибшон. срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 80 000 сомонӣ. боз мегӯяд аз 80 мегӯяд арзонтарам мекунем. ин мошин мегӯяд дар шаҳри Бухтарда қарор дорад. одамони харидори конкретно мегӯяд занг зад, одамоне ки намехаранд беҳуда нороҳат накунад. нархи мошин 80 000 сомонӣ бародарон, муомила мешавад. марҳамат, занг занед. шумо дамагарам хали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхта бошад, намехоҳед рой кунед, фурӯшта мегузоред. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст. бадро бояд ҳаст. Toyota Camry ҳастае ки соли бароишаш 2010 солае ки 34 мегӯяд бензини холия. мотораш мегӯяд 2.5 литре, коробкаш автомате, сайзари мошин мегӯяд бениҳоят тоза. соҳибшонам хали гуфтиам. мошин мегӯяд 1 сола танировка, 1 сола ҳуҷҷат дорад. аккумулятор мегӯяд пачка, масъала алишкадагӣ. мошин мегӯяд сайзаш беҳтарин мегӯяд 4 диска, 4 баллонаи нав, ҳамаш 100% бардарон. ҳамаш сирок дорад, ҳама ҷош мегӯяд кор мекунад. хай бо ҷоша ки нафаҳмиден маълумотҳои бештарша мегиред. мошин мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 118 000 сомонӣ бародарон, бо арзонтара мешавад. 118 000 сомонӣ бародарон, муомилаш танҳо дар назди капоти мошин мегӯяд. ин мошин дар территорияи Душанбеда қарор дорад.
рақамои телефоншон ҳастай вавилон кор мекунад одамоне ки наличи мехаранд рақамошон ҳастай метавонед аз ҳамин рақамҳо бештари маълумотша гирен. дӯстони назид чӣ мошине ки шумо мехаред дар компютари нависен Toyota Camry, Corolla, Opel, Hatchback, Sedan, мошинаи советска чӣ мошине ки дар компютари нависен мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадром мошинаи советска аст ки молодёжни ВАЗ-2106 соли барои шуш 1980 солае ки 34 мегад бензини холия. Моторуш мега простой эконом 1 литри простой коробка механика ҳолати мошин мега нахаду. мошин бадро мега 7 моҳи дига мега тандировка дорад 3 та баллон мега наваста 1 таш мега средня. хобсирошна мегад мефурӯше бо нархи 10,000 сомонӣ бадро камтаре дига арзон мекунем мега неки бисёри бад не. мошин мега нахаду мега ҳолати коридай тандировка баллон ҳамаш ҳолати коридай мисол салоншам тоза бадро. инам хеле мошин ин мошин дар шаҳри Колоб қарор дорад ҳамаги 10,000 сомонӣ камтаре дига муомила дорад. кадоми шумо ки мехоҳед рақамошро навистагӣ маърама дастурошни тамос гиред. шашум мошини фурӯшӣ аз Сайбадром Toyota Corolla аст таърига светои сафед соли барои 6 2008 солае ки 34 мегад бензини холия. мотори инашам простой 6 литра коробкаш механика сайзтари мошин мегад нахаду. мошин мега 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ электропакет кондиционер салон тоза диска баллоншам ҳолати коридай. мошина бадром арзон мекунем мега неки бисёри бад не барое ки мошина мега срочно асум алокура ҳамин хел арзон мондиянша мисол дар фурӯш хай камтар дига муомила мекунем неки бисёри бад мега арзон намешавад барои ҳамин пешакӣ шитоби мега соҳиб шум. нархи мошин бадром 66,000 сомонӣ аст ки камтар дига арзон мешавад. ин мошин мега дар территорияи шаҳри Душанбе қарор дорад. нархи мошин 66,000 сомонӣ. рақамои телефон аст мегафон аст кор мекунад шумо харидор бошед маърамат занг занед. шумо дам агар ҳамхали мошинаи фурӯшии хона замин квартира чизе ки набошад инам хел сурат маълумотша гирифта дар WhatsApp имурӯй кунед мо рекламада фурӯшда албатта мегузорем. ҳафтум мошини фурӯшӣ аз Сайбадром Opel Astra F аст ки дар кузофи Sedan соли барои 6 1996 аст ки бензин газ ардаш кор мекунад. мотор простой 6 литра коробкаш механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ 4 та баллон мегад пачкай диска дорад маълумоти иловагиша мега тариқи телефон худамон мефаҳмонем. ин як дона сурат дошта ҳамин суратша пешниҳод кардиам 4 баллон нав 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ радной краска салоншам тоза мошин мега нахаду. нархи мошина бадро 24,000 сомонӣ гуфташам бо арзонтар мешавад. ин мошин мега дар шаҳри Душанбе пойтахта қарор дорад. камтаре дига мегад муомила дорад танҳо одамони харидор дар назди капоти мошин ба телефон мега умуман савдо намешавад ва савдо ҳам накунем мега соҳибшон амтихел хоҳиш кардиан. рақамои телефоншон вавилон аст кор мекунад маърамат дига маълумотша гирен. дӯстони азиз лайкотона хоҳиш мекунем фаромӯш накунед занед ва навори мурад ин силкаша поделиться кунед дар WhatsApp имотон аётон набарояд. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадром Mercedes-Benz C-класс C-ка Elegance соли барои 6 1995 аст ки бензин газ ардаш кор мекунад. моторуш мега 2 литра коробкаш механика ҳолати мошин мега беҳтарин сайсани нахаду бародром. мотори мошин мега беҳтарин мега звер аст мега соҳибшон хадавои нав кардагӣ аст ва 4 та электропакет 4 диска 4 баллони 80% дорад. краскаи мошина мега сода краска намекунӣ самбуфер пионера биамхали пионера ҳамхалиам дошта бадрон. мошин мега нахаду ҳамаҷош кор мекунад ва 4 дар мега хали чада центра замока мега соҳиб бадрон бо яъне центра замок ами хел кадианхчон. мошинча мега тенҷ бада омада бине мега маъқул дошава ягон сум минус мекунем. нархи мошина 35,000 сомонӣ гуфташад. ин мошин дар шаҳри Бухтарда қарор дорад. фақат барои одамони харидори конкрет на ягон сум муомила мешавад. марад мошина даст натием. наҳум мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадром ҳастай мошинаи советски аст ки светои савз ВАЗ-2106 мошинаи советски ва молодёжни арзонак аст ки хай мисол ҳолати средни дай. соли барои 6 1980 аст ки бензин газ дорад кор мекунад. моторуш простой 6 литр коробка механика ҳолати мошин мега нахадвай. мошин мега хай соли кӯна боша неки нахадва мегад як ҳуҷҷат мекунӣ мисоли истосо мегири ҳай мекунӣ. баллоно простой салоншам тоза радной краска мошин мегад
нахаду нархшда арзанда бо ҳамира мега ягон сум арзон мекунем. خب دوستان از نرخ ماشین 5000 سومانی است که این ماشین میگه در شهر خوجند بوستانی قرار دارد. موتور پراستوی نرخ ماشین 5000 سومانی ماشین میگه در شهر خوجند بوستانی قرار دارد. نه رقم گینه پایگینه شون مثال نه 1940 همین کار میکنم شما خریدین مرامت زنگ زنه. ماشین فروشی نوبتی است بعدون هست اوپل استرا اف است که در کوزه کاروان سویتوی نمخلی асфальтный свет. Соли барои шуш 1996 аст ки бензин газ зардаш кор мекард мотораш простой 6 литр коробка механика ҳолати мошин мега нахаду. Мошин мега 1 сола ҳуҷҷат кадаги 4 таблонаи 670% салоншам тоза мошин мега нахаду. омада аз пеш бинен мега мисол хай савдо мекунем. нархи карава бадорез нархи мошин мега 26000 сомонӣ. 1 сола ҳуҷҷат кадаги салоншам тоза чехол мактафонамаш 100%. одамоне ки наличие мегиранд мега арзонтарам мешавад. ин мошин мега дар шаҳри душанбе пойтахта қарор дорад. каравани 96 сола ки нархшам арзона 26000 сомонӣ бадорам муомила дорад. хайр рақамошо мегафон аст марҳамат дига маълумота гиред лайкора занед. мошини фурӯши навбатӣ аст бадор мошини экономни аст ки простой моторшон дайво тико аст ки соли барои шуш 1996 сезошуриш мегад бензини холӣ. моторш мега экономи 0.9 литра коробкаш механикай ҳолати мошин мега нахадо ҳамиқа гуфтан маълумотои пурраша мега тариқи телефон. мошин мега ҳолати хубда фақат дига маълумот бардорам ягон чи нагуфтан барои рекламада. нархи мошин мега 10500 сомонӣ аст боз муомила мешавад дар назди капоти мошин. ин мошин мега дар территорияи шаҳри турсунзода регарда қарор дорад. балон 60%, родной краска, электропакет ҳамаш 100%. маълумотои пурра ва аниқташа дӯстони азиз худашон мефаҳмад ки камбудӣ доранд инаша нагуфтанд. рақамои телефон билайна кор мекунад марҳамат дига маълумоташа гирем. дӯстони азиз меҳнатҳои барои шумо аст лайкотона дариқ надорен лайкора поли худ гузарен навора падисаш кунем. мошини фурӯши навбатӣ аст баъдрон ланҷровер спорт аст ки соли барои 2006 солае ки судишуриш мекард бензини холия. мотор мега 4 литра коробкаш автомата сайстани мошин мега нахаду. мошин 4 балонаи 70-80%, 4 диска, электропакет, кондиционер, кожаный салон, яъне ки бошим ҳама чӣ дорад. мошин мега нахаду мега сирошна фурӯхта мешавад бо нархи 85000 сомонӣ. бо арзонтарам муомила мешавад мега ин мошин мега дар шаҳри душанбе пойтахта қарор дорад. нашҳо танировка ва ҳуҷҷатҳои мошин ягон маълумот додагӣ нестам. барои ҳамин кадомитон мехарен ланҷарои арзон бо пурсида мегирен. одамоне ки мехаранд мега танҳо дар назди капоти мошин ягон сум муомила ва савдо мекунад. бадони азиз 2006 сол 85000 сомон нархи арзона каста ки хел нархуда редка меёбем. барои ҳамин кадомитон харидорем дастирошни рафта бинен. рақамои телефон мегафон аст кор мекунад. балонои мошин нав ҳамаш 100%. дӯстони азиз агар шумо дар махалли мошини фурӯшӣ дошта бошед ай даст натиҳед дар махалли мо дарои кунед мо фурӯшта реклама мекунем. фарқ надорад мошинай хонай заминай квартирай ягон мағоза мисол чизе ки набошад рои кунед фурӯшта мегузорем. ин буд 12 мошини фурӯшӣ бадони азиз то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.